Ассалому алайкум, тамошобинони азизи ютуб канали Маъмур Азия. Имрӯз панҷшанбе, қарор дорем дар панҷшанбе бозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Калхозобод. Дар ин видео навор кардагиам буқои калони фарбе, буқо барои бастан, буқачаҳо, гусалаҳо навор кардагием, нархҳои савдошудагишу нархҳои аниқ навор кардагием. Видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписаться кунед, лайк бизухед, фикри худтона, пешниҳоди худтона дар комментариҳо бинависед. Камбудиҳое ки дар видео ҳаст, узр мепурсем. Видеоро то охир тамошо кунед. Мана буқачаҳо 4501 савдо мешавад. Чанд қадар надоди, ака? 4100 суми карда надодааст. Қачаи ёф ҳардушон. Мана акаи Умед. Салом алейкум, бародаро, лайкам кунед. Гап нест, ака. Хоб, дута ғуноҷин. Ғуноҷино чанде, ака? Ғуноҷина 26 кардан, уша 28 кардан, бақара 6. Хоб, 26, а ис сияҳша боша, 28 кардагиай, иша 3700. Иш буқача бозор кардагиам, нархҳои аниқ. Yaxshi, боварӣ, акаи Умед шиноса, ягон вақт дурӯғ гап намезанад. Барои ҳамин гуфтем, ки нархи аниқ. Савдо шид, буқача 4200 харидааст. И бародар харидагия. Савдо шид гусола, муроҷиин будааст, 1040 сомон, 1140 сомон савдо шида гусолача. На, буқача чорнима савдо мешава бо панҷ. Чанд кадан, то чанд кадан? То чорнима кадагиан, чорним ҷои пулгиришай. Саҳар карда сози бурдаиста. Борка, борка. Ино савдо шидагиан? Оҳо. 5,5 ҳазор уш. Чанд харидена? Шашиш. 4650. Шех бозори коммунизм аст, съёмка ка. 5500 будааст. Ҳардушам бек гусола ҳаст. Кача 4600, 4700 бозор кардааст. Я миёнша бинед, миёнаш дар рӯз фақат ҳамун қадаш баланд шава, хайзур мешавад. Табқа қайсияра 77 кардааста бозор, 7700. Оли додагиш нест, харидориш тайёра, додагиш нест. 7700. Ира чанд кадан, ака? Ира чанд кадан? 73, 74 бозор кардааст. О, буқа хуй хӯрд. На, дута буқача и 6,5 ҳазораи савдо мешавад. Ира чанд кадан, ака? Ира чанд кадан? 6000 кардааст. Иш боша 4,5 ҳазораи савдо мешавад. Ира чанд кадан, ака? 4200, 400 сум ира бозор кардагия. Ай, савдо шудааст, оз нархша бифаҳмем. И буқа савдо шудааст, 4850 сомонӣ кардаистан, оли додагиш нест, кашокаш доранд. Ҳаво боронай, уже ҳама хона рафтаста, хона. Чанд қадар надодира? 28. 28 надодааст. Мана буқача. Шохҷингак. Мана буқача. Буқачаи гусола. 3200 бозор кардааст, 3500 ҷои пулгирӣ. Неча ойлик бу ака? 6 айлык. 6 моҳ. Икона дута буқача 4000 савдо мешавад. Бозор ҳар душа якҷоя 6700 кардааст. 67 ҳар душа якҷоя. Oq 460 mı? 250 kilo. Сияҳиш 350 ё 360, ноиш 460 кило. 460 кило 14000 бозор карда истанд дар буқаи сафеда. И сияҳ боша 11000 бозор карда истанд. Ҳамон қадар додагиш нестанд. Хоб, мана кача, качаи средний барои бастан 8000 нархаш савдо мешавад. 6,5 кадана? 65. 6500. Ира чӣ калон ша? Вайша 11 такада. Ира 11000 кардага. Килош аниқа? Кило. Килош 200 мебиёд. 200. Тақрибан, а? О, 200 мебиёд. Тақрибан. Моли чорни плюсдур алабала. Ангус бугу, ангус. Ана. Бухара як тарозу монем ку. Чанд кило буда? Чанд кило баромад? 500. 500 кило живой вес. Ҳозир нархша бифаҳмем. Дута буқа савдо шуда. Наи қати новай. Ҳозир онаи короче. Мана. Ҳардуш 1200 савдо шудагия. Сияҳ қати наи боша 9000 савдо шудагия. Буқа барои бастан хароб. Ана. 335 кило живой вес доштам. Савдо шудистан буқа 9000 бозор кардааст. 9000 надоду мега. Ин ҳозир 8 пурсидистан намеша. Савдо шудиста буқаи калон. Фарде 12300. 11300 бозор кардиста. Ва буқача 6000 нархаш савдо мешавад. 45, 46 то 47 бозор кардааст. Буқа барои бастан 8000 нархаш савдо мешавад. 7100 сомон бозор кардааст. Ана буқача. Ира чанд хариди ака? Медонам мефурӯшӣ, чанд хариди? 58 мега савдо. Чанд кардан? 52, 48. 48, 5000 то 52 ра бозор кардагия, 58 гуфта истодагия. Қача. Уша 7000 мега, бозор 63, 60. Мана. Иш 7000 савдо мешавад, бозор 62, 63 бозор кардааст. То 63 ра баланди баландиш. 6000 ам пурсидагиям.